Коронавирусҳо ин вирусҳое мебошанд, ки метавонанд дар бадани инсон ҳар гуна бемориҳои роҳҳои нафасро ба вуҷуд оранд. Шустани дастон ин аз ҳама усули беҳтарини муҳофизат аз сироятёбӣ мебошад. ҳатман тартиби муайяни шустани дастонро риоя намоед. собуни моеъро ба каф резед ё собуни оддиро ба кафи дастатон ба якдигар нағз молиш диҳед. кафи дастонро бо якдигар молиш диҳед. банди дастонро бо кафи дасти рост пушт ангуштони дасти чап ва байни ангуштонро молиш диҳед ва баръакс. кафҳои дастон ва байни ангуштонро молиш диҳед. бо ангуштони дасти рост кафи дасти чапро молиш диҳед. бо ангуштони дасти чап кафи дасти ростро молиш диҳед. ангушти калони дасти чапро ба кафи дасти рост дошта онро бо ҳаракатҳои давравӣ молиш диҳед. ҳамин амалро бо дасти дигар иҷро кунед. нӯги ангуштонро фаромӯш накунед. нӯги ангуштони дасти ростро ба кафи дасти чап молиш диҳед. нӯги ангуштони дасти чапро бо кафи дасти рост молиш диҳед. барои чӣ рӯя намудани марҳилаҳо муҳим мебошанд? дастон ин интиқолдиҳандаи сироят мебошад ва барои ин то ки худ ва наздикони худро ҳифз намуда, бояд шумо тез-тез ин қоидаҳои пешгириро такрор намоед ҳангоми пас аз қазои ҳоҷат, баъд аз ташрифи ҷойҳои ҷамъиятӣ, пеш аз тайёр намудани хӯрок ва баъд аз он, ҳам пеш аз истеъмоли ғизо, баъд аз алоқа бо ҳайвонҳо, пеш ва баъд аз нигоҳбинии бемор. дар хотир доред, агар дар шумо таби баланд, сулфа ё душворшавии нафаскашӣ ба мушоҳида расад, ҳатман ба духтури оилавӣ барои табобати саривақтӣ муроҷиат намуда ба хона даъват кунед. ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед.